Алло, салом, салом. Не, саломат бошед, саломат бошед. Хай, имрӯз наметонам, имрӯз наметонам, имрӯз корам бисёр аст. Ҳоли машқана бадан кардистодам. Насиб бошад, пагоҳ метавонам, ки шумо қати ҳамкорӣ кунам ман. Дар куҷо, куҷо будааст, дар куҷо? Медонам. Саломат бошед, ташаккури зиёд барои даъват. Раҳмат, ташаккур. Салом, бинандагони азиз! Ин намоиши варзиши «Қавитан» аст, ки манзури шумо мегардонем. Тамошобинони азиз, ногуфта намонад, намоиши варзиши «Қавитан» ин ба санҷиши устувории бадан равона карда шудааст. Аз ҳами, устод, як лаҳза, устод, ман фикр мекунам, шумо ба толор ворид шудед, лекин бояд якҷоя оғоз. Як лаҳза, ман шуморо аввал муаррифӣ кунам, устод, баъд якҷо маш, баъд якҷо шурӯъ мекунем, баъд вазнро мекашем, баъд шурӯъ мекунем. Бинандагони азиз, ин намоиши варзиши «Қавитан» аст. Ман Абдураби Рабизода. Дар меҳмонии имрӯзаи мо иштирок доранд ҳунарманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳунарманди муваффақ ва маҳбуб, овозхони беҳамто Чилахон Холов. Саломат бошед, устоди азиз. Ҳозир. Ҳунарманди мардумӣ Чилахон Холов 22 декабри соли 1957 дар ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик таваллуд шудааст. Соли 1975 факултаи физикаи Донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро хатм кардааст. Баъди хатми донишгоҳ ба Филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев ба кор меояд. Соли 1986 тариқи озмун ба ансамбли фолклории этнографии «Ганҷина» ба кор меравад. Аз соли 1991 то соли 2003 роҳбарии ин ансамблро бар ӯҳда дошт. Соли 2003 роҳбари ансамбли бадеии «Фалак» мегардад. Соли 2005 директори дастаҳои ҳунарии Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин мешавад. Соли 2007 сармуҳаррири идораи мусиқии Телевизиони Тоҷикистон ва солҳои 2008-2011 муовини маркази техникӣ шуда фаъолият намудааст. Баъдан ба ҳайси директори Кохи Ҷомӣ кор ва фаъолият кардааст. Ҳоло корманди нашриёти давлатии «Адиб» мебошад. Оиладор, соҳиби се фарзанд. Хайрадаги, истода. Ҳозир мо як маротиба мебароем ба болои тарозу. Як лаҳза, устод. 214, ин тақсим мешавад ба 105, 100 килограмм. Ман аввал 120 кило вазн доштам. 120 кило. Ҳозир ҳамин овардам, қариб 15 кило худам вазнро кам кардам. 105 вазнам намехӯрад. Лекин ҳамин вазни муқаррарӣ аст, 100 килограмм. Сангин вазн ҳисоб мешавад. Сангин вазн, дуруст. Бо вуҷуди Бузургҷусса. 15 кило кам шудам, ҳозирам сангин вазнам. Беҳтарин, аллакай ҷуссаи варзишӣ аст, бинандагони азиз. Хуб, мегузорем, устод, ба ин тараф. Оҳиста, оҳиста. Хел, шумо аз ҳамин таҷҳизот истифода бурдагӣ ҳастед? Бисёр истифода бурдагӣ. Чӣ қадар иҷро кардагӣ ҳастед? Бисёри бисёр, зиёди зиёд. Ин барои Ин барои варзишгар аҳамияте надорад, ин фақат барои гарм кардани бадан аст. Танҳо. Танҳо барои гарм кардани бадан, бале. Ин барои гарм мекунӣ бадана. Аслан барои варзишгар пеш аз ҳама барои ин чизо дыхание, яъне ҳамун нафаскашӣ. Нафаскашӣ. Пеш аз ҳама, аз ҳама хубтар давидан аст. Давидан. Лекин ин дар ҷои бу дар ҷои истам беҳтар. Давидан аст ва ин чизо дуюм дараҷа меафтад. Дуюм дараҷа, албатта. Ин давидан шоҳи варзиш аст. Лекин бале, дуруст. Бале. Беҳтарин. Тамоми варзишгар бояд ки аввал ҳамун нафаскашии хуб дошта бошад. Ҳама чи ҳамин вобастагӣ дорад. Як мегӯянд, ки инсони сусирода вуҷуд надорад. Нерӯмандию тавоноии мо ҳама аз табиат аст, мегӯянд. Лекин баъзеан ҳамин фикрҳои ношоями мо моро ба ҳар тараф мебарад. Чӣ фикр доред, устод, дар ҳамин маврид? Ҳар инсон аз худаш, аз худаш вобастагӣ дорад. Агар ба шарти дар ҷавонӣ агар ҳамин корро иҷро кардагӣ набошӣ, масалан, машқ кардагӣ набошӣ, агар синни сол гузарад, гӯӣ ки ман акун машқ мекунам, намешавад ҳеҷ вақт. Ин ҳама аз чӣ вобастагӣ дорад? Аз ҳамон аз ҷавонӣ, аз ҷавонӣ, албатта, албатта. Варзиш аз ҷавонӣ накунӣ агар, ҳеҷ вақт муваффақ намешавӣ. Муваффақ намешавӣ, дуруст. Хуб, ҳозир мо оҳиста оҳиста метавонем суръатро паст кунему гузарем ба дигар зинаҳои варзишӣ. Майла. Оҳиста мебароем, анам хел мефароем. Беҳтарин. Ҳозир акнун барои мушаки қафаси сина камтар кор мекунем, иҷро мекунем. Се давр, чор давр аст аслан, 10-12 маротибагӣ аст, лекин мо ду давр иҷро мекунем. Як бор холӣ иҷро мекунед, як маротибаи дигар каме вазн мемонем. Мебинед акнун, тамошобинони азиз, ки шумо устод Чилахон Холов чӣ хел вазн мебардоранд ва чӣ гуна иҷро мекунанд. Саломат бошед. Марҳамат. Ман тайёрам. Ҳозир оҳиста камтар пештар. Марҳамат. Қади ман камтар дароз ки аст, баланд ки аст, аз ҳамин хотир. Ин аз куҷо? Аз ҳамин ҷо, устод. Истеҳсоли куҷо бошад ва фикрам қади мана дар назар гирифтагӣ не. Нест. Истеҳсоли куҷо аст, ки қади устодро дар назар нагирифтем? Аҷоиб. Вале камтар дораи ман. Устод, хеле мебардорем. Шуд. Ҳисоб мекунем, 10-12 маротиба бас аст, ба фикрам. Бале, як, дидед, се. Ҳам суръати тез доранд, ҳам қавирода ҳастанд. Дидед, бачаҳо? Ба фикрам, бас аст, бас аст, фикр мекунам. Ана акнун ҳозир дар ҳамин ҳолати будагитон ман камтар вазн мемонам. Метавонем 50-100 килоро гузорем, чунки устод то 200 килограмм метавонанд вазн бардоранд. Вазни худама бардошта метавонам. Албатта, албатта. Вазни худата ки бардошта натонӣ, вазн чӣ дар кор? Чӣ дар кор аст? Бале, меравем, устод. Як, ду, се, рафтем. Сати. Ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10, 11. Оҳиста, оҳиста, устод, оҳиста, оҳиста. Ба фикрам, бас аст. Фикр мекунам, бас аст. Дидед, устод, ки бо суръати тез аллакай бисёр иҷро кардагӣ ҳастанд, аллакай дар ҳама машқҳо бисёр суръатро истифода мебаранд. Басанда аст. Бас аст, ба фикрам. Беҳтарин. Оҳиста. Саломат бошед. Шумо бо ин ҷуссаи паҳлавонӣ, зеби паҳлавонӣ дорад ҷуссаи шумо, лекин чаро бо ин қаду қомат сароянда шудед? Чӣ мегӯям, агар гӯям, ки ҳарду ҳамин ҳам санъату ҳам варзиш барои ман баробар аст, мумкин баъзеҳо баробар бовар бовар накунанд. Ман аз аввал, ман аз даврае ки дар мактаби миёна мехондам, варзишгар будам. Ман дар, масалан, командаи якачини ҳамон мактаб бозӣ мекардам, волейбол бозӣ мекардам, гӯштин мегирифтам. Баъд омада дар донишгоҳи миллӣ, университет ба номи Владимир Ленин, донишгоҳи ҳозираи миллӣ, дар инҷа ҳам дар волейбол бозӣ мекардам, дар гурӯҳи ҳамун асосӣ бозӣ мекардам ва дар толори варзишӣ, қасри варзиш чи мо ҳаст, дар инҷо машқ мекардам. Ман қариб 5 сол, 6 сол ҷудо машқ кардагӣ ҳастам. Бинагони азиз, дидед, як мо хурдсол будем, чунки ино таҷрибаи калон доранд, мегуфтанд, ки нафаре ки дар зиндагӣ ду риштаро мепайвандад, яке риштаи варзиш ва риштаи илму санъату ҳунар, он шахси муваффақ аст. Яке аз анамун нафарҳо дар назди мо истодагӣ ҳастанд, Чилахон Холов, ки дар ҷараёни зиндагӣ ҳам ба варзиш, ҳам ба илм, ҳам ба Ман дар санъату ҳунар ягон Дар кадом ҳолате ки бошад, аз варзиш дур намемонам. Ебин мо саҳаре азми тавофи ватани ман, ебин мо саҳаре азми тавофи ватани ман. Аҳ, чӣ ватан, саждагаҳи ҷону тани ман. Ҳама мани осоишу иззу шарафи ман, ҳама мани осоишу иззу шарафи ман, ҳам Каъбаи ман, қиблаи ман, ҳам чамани ман. Ебин мо саҳаре азми тавофи ватани мани. Як ҷаҳон маънӣ ва лаззат. Шумо аслан ки дар жанри фалак ва фолклор бисёртар ки майл доред, суруд месароед, бовар кунед, албатта ки дар ҳолати шунидан ёди симои деҳа, ёди падару модар, айёми кӯдакию наврасӣ ба ёд мерасад. Бисёртар мегуфтед, ки дар айёми ҷавонии шумо чӣ хеле гузашт, ба чӣ тавр, бо кадом корҳо? Саломат бошед. Ман вақте ки ҳунарманд шудам, ман аввал зиёдтар сурудҳои фолклорӣ мехондам, оҳиста оҳиста фалаку сурудҳои фолклорӣ, оҳиста оҳиста ба жанри, масалан, ғазал гузаштам. Ҳозир буда то дараҷае ки ман баъзе чандин оҳангу сурудҳои худро бо, масалан, хори опера, балету ва симфонический оркестр, оркестри симфонӣ сабт кардам. Яъне ки бинед, зина бинед, ки аз фолклор то санъати касбии ҳақиқии тоҷик ман гузаштам. Дар давраи донишҷӯям доимо дар машқ, тамрин будам ва дар қасри варзиш машқ мекардам, ҳатто бо ҳамроҳии устод Саидмумин Раҳимов. Раҳимов, нуқтаи асосӣ. Саидмумин Раҳимов, Нури Паҳлавон буданд, Маҳмадулло Паҳлавон, ҳамино мо якҷоя машқ мекардам соли 1975. Ва вақте ки бо ҳамроҳии устод Саидмумин Раҳимов як бор суҳбат кардам, баъд гуфт, ки Чилахон, барои чӣ ҳунарманд шидиву варзишгари? Мисол, дар ман гуфтам, ки устод, ман машқ мекардам ҳамроҳи шумо, чӣ мекардам, лекин авлодан мо паҳлавон ҳастем. Баъд гуфт, ки чӣ хел? Ман гуфтам, ки тағои, яъне қисмати модарӣ, ҳамаш паҳлавон гузаштааст. Ман гуфтам, тағои ман паҳлавони бисёр номдори Тоҷикистон буданд, Салим Паҳлавон. Вақте Салим Паҳлавон гуфтам, аз ҷояш хест ва хест, маро дар оғӯш гирифт, гуфт, ки Салим Паҳлавон аввалин устоди ман дар деҳа аст, тағои ман. Гуфт, ки шумо агар ҷияни ҳамун Салим Паҳлавон бошед, шумо дар ҳақиқат авлоди паҳлавон ҳастед, гуфта, ваям дуо дод мана. Чӣ хеле дар санъат устод Одина Ҳошим, Зафар Нозим, Ҷурабек Имрӯз, дигарро барои ман мисол фотиҳа доданд, яъне дар варзишам устод Саидмумин Раҳимов мара барои дуо доданд, албатта. Ҳама вақт ҳарчи барои хандидани мардум, барои ягон чиз доимо ҳарчи мебофтам, месохтам аз як чизе ки хотирмон бошад. Ин корро ман дар, масалан, Бағдодам мекардам, масалан, дар Франсиям мекардам, дар Голландиям будам, дар Ҳиндустонам будам, мекардам. Дар куҷое ки ман будам, ин корро ман такрор мекардам. Дар онҷа чӣ мекардам, ки ҳамин боиси хандаи ёки шӯхию хаста набошанду аз ватан дур будана ҳис накунанд гуфта, шӯхиҳоро ташкил мекардам. Ман ҳамина бардорам. Бинандагони азиз, ҳозир ман як маротиба нишон медиҳам. Вазнинтараш нест ин, бисёр, ба фикрам. Ҳозир агар хоҳед, баъд аз ин мо вазнинтар кардан мегирем. Мешавад. Шумо мебардоред, ҳами хел иҷро мекунед аз ҳамин ҷо ҳисоб, ё ба самти боло, ё ба самти пушт, 12 ё ин ки 13 маротиба иҷро мекунед, мемонед. Ина чӣ хеле ки бошад, ман хоҳед, ҳам хеле мебардорам. Дарҳол пеш гузашта, бандро қапида, ҳам хеле иҷро мекунед. Ман боварӣ дорам, ки ман озод гуфтаги шумоя ман иҷро мекунам. Албатта. Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ. Самти пеш рӯ, боз самти пеш. Се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10, 11. Фикр мекунам, ба банд гузарем ҳам мешавад. Басанда аст. Басанда аст. Агар маълум ки оддӣ ки аст, мо зиёдтар мекунем бози тамринҳоро, ба банд мегузарем. Барои гаронвазн ин қадар чизи душвор нест. Албатта, қомат камтар мешавад, бисёртар, бисёртар, 10 сония дигар, да камтар зиёдтар суръатро. Боз зиёдтар. 5, 4, оста оста суръатро паст мекунем. Бас аст, ба фикрам. Як мушкилӣ нест. Не. Як бор дигар. Фикр мекунам, басанда аст. Беҳтарин. Гарм шудам. Якум, тамошобини азиз, бо диққат бошед, аллакай чӣ тамрине ки мо дар пеш мегузорем, устод иҷро мекунанд. Шӯҳрат Сайнаков дар ҳамин бо истилоҳи забони русӣ брус иҷро кардан 4-5 маротиба, каме мушкилам шуд, лекин иҷро кардан чолокон. Лекин синну соли устодам, вазни устодам ду маротиба аз Шӯҳрат Сайнак зиёдтар аст ва мебинем, ки ҳозир чӣ қадар иҷро мекунанд. Марҳамат, марҳамат. Хуб, яъне меравем. Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10. Беҳтарин. Аллакай 30 маротиба шуд, ба фикрам, бас аст. Ана, навси шуд. Навси шуд. Давом кунам? Не, ба фикрам, бас аст. Фикр мекунам, бас аст. Бинандагони азиз, иҷрое ки ҳозир карданд, ё кунед, барои кадом мушакҳо равона шуда буданд, барои аслан болои китфон ва ана ба истилоҳи забони русӣ трапеция мегӯянд, бисёртар ба трицепс, пушти мушаки даст ва ана ҳамин қисмати китфон равона карда шуда буданд. Ана ҳамин қисматро иҷро карданд. Асли ҳол беҳтарин буд. Ташаккур ба шумо. Боз мегузарем бо як тамрини дигари худ ё ки як маротибаи дига иҷро мекунем? Ба фикрам, бас аст. 10 маротиба дига иҷро мекунем, устод. Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт. Бас аст. Ҳамон 20. Мо 10 мегӯем, устод 20 кор мекунад, 30 мегӯем, 100 кор мекунад. Бас аст, беҳтарин. Хуб, акнун, устод, як чиз дигар. Ман як чизро мехоҳам фаҳмам: синни соли шумо чанд бошад? Ман фикрам, 45, 50 ё 47. Кошки 45, 50 мешудам. Шоири гуфтааст, ки биё, эй орзу, дар синаам биншин, садорат кун, биё, то ман ба шаҳри кӯдакӣ як бор баргардам. Баргардам. Афсӯс, ки бар намегардӣ. Ҳеҷ гап нест. Соле ки ман ҷавон будам, дар турник машқ мекардам, бисёро навбат месоданд, илтимос мекардам, ки ам турник фаро. Ман беист машқ мекардам, яъне ки дақиқаҳои зиёд аз ам нафармода машқ мекардам, монда ҳам намешудам. Ҳозир хай ҳамебинам. Ҳеҷ гап нест, мо ҳозир мебинем, ана ҳамон лаҳзое ки боқӣ мондаанд, иҷро мекунед. Як бор, ним бор. Албатта. Бало мекунам. Марҳамат. Саломат. Марҳамат. Метавонед пойҳоро бардоред. Ду, се, бе кӯмак, бе вазн, бе ягон кӯмак, дидед? Чор, ман фикр мекунам, бас аст. Панҷ. Ин вазни гаронро бардоштан кори осон нест. Кори осон, 105 килограммро бардоштан, дидед, бачо? Як, ду, се. Дарасурама. Мешавад. Чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, якта дигар. Фикр мекунам, аллакай тамом, дигар мо гап надорем. Да, ана гап дар куҷо будааст, ки ин қадар ман тамошо мекардам, медидам устодро, ки барои чӣ қадар қаду қомати рассо доштан, сираш заранон будааст. Варзиш сарҳад надорад. Касе ки иҷро мекунад ҷиддӣ, хуб, чолокона, бениҳоят кӯмак мекунад барои қоматро рост кардан, ишкамро равондан. Бисёр муфид буд. Саломат бошед. Саломат бошед. Бинандагони азиз, акнун ҳозир мо якҷо бо ҳамроҳи шумо иҷрои пресс барои ишкам иҷро мекунем якҷо. Акнун мебинем, зинаҳои варзишӣ, ки мо дар пеш мондем, бе ягон мамоният гузаштанд. Инашам зинаи каме душвор аст, лекин ман боварӣ дорам, ки бе ягон мушкилӣ аз уҳдаашон мебароям. Вазни тӯб, нигоҳ кунед бо диққат, 11 килограмм, тақрибан 15. Инашам ҳамин хел 11-15 килограмм. Ман як 28 намуди хута панҷта. Албатта, ҳозир баъд ин иҷро мекунем. Ман болоям 30 сол мо гап зистодам да. Мегирем, мепартоем ба замин, рафтем ба поён, устод, дастро монда. Шиштем. Шиштем, як маротиба иҷро мекунем. Оҳиста мехезем. Мехезем оҳиста бо аз ҷо. Ҳамин хел. Як маротибаи дигар мепартоем, акнун боз мешинем, дастро монда оҳиста иҷро мекунем. Оҳиста. Ин дафъа намехезем, ин дафъа аз ҷоймон анам хел пойҳоро каме мебардорем. 5 маротиба иҷро мекунем, тамом. Бале, як, ду, меравем 20, 30 маротиба. Ана мехел. Фикр мекунам, бас аст. Беҳтарин. Як савол дорам. Ҳамин баъзе шоу-барномаҳои телевизионии Аврупо ва Русияро тамошо мекунем. Баъзе санъаткориашон ҳамин дар саҳна бисёр чолоку серҳаракату бисёр ғайриоддӣ ҳастанд. Савол мети мепурсӣ барои чӣ? Чунки мегӯянд, ки мо вақти бисёри худро пайваста ба варзиш сарф мекунем. Ҳамин санъаткорони мо. Ҳамин саволи маро фаҳмидед? Фаҳмидам. Ман аллакай пай будам, чӣ мегӯед? Бале. Ман қариб мегӯям, ҳар рӯз ба варзиш машғулам, ба далаби дарёи Душанбе дароз чӣ мекунам, ҳаракат мекунам ва омада дар байни, агар баъди кӯпруки Султони Кабир дар ҷои машқгоҳ аст, мо ҳамҷо брусу дигар чизо турник ҳастанд, ман бо қариб ним соат машқ мекунам. Ма қариб ки ҳар бегоҳ мара ҳамон одамон мебинанд, мегӯянд ки устод ё ака Чилахон, якумин варзишгари, ягона ҳунармандеро мебинем, ки ҳамин шумо, мо дигар ягон касро надидем. Ҳамин хулоса гапи ман нест, ин мардум аст. Бебало, ман саволи ман ҳамин. Лекин манам чӣ мекунам, мардума ба ҳамин варзиш даъват мекунам, ҳунармандоя, ҷавоноя, ҳама ҷоем, ки бинем чӣ хел толорои зебо ҳаст дар Тоҷикистони азизи мо. Ин шукуфоӣ, ин зебоӣ, ин хушбахтии насли наврас аст. Чӣ писанд нест, дар ҳамин қадар тамрин мекунӣ? Бале, вақте ки ман дар кӯчаҳо мегардам ё ки дар берун бегоҳӣ машқ мекунам, нигоҳ мекунам дар баландиҳои ҳамун ҷое ки махсус чи аст, деворо, дар баланди ҳамуно ҷавоно шидагианд. Як чи мана доима дилама дилгиркунанда аст, чи аст, ки дар дасти ҳар кадоми ҳамин як, ҳар як ҳамун ҷавон як халта офтобпараст, қавли русӣ семечка, семечка ҳаст, ки ҳамуно хӯрда дар пешашон партофта, ҳамин беихтиёр хӯрдан мегиранд. Ман бисёриҳошо ба бисёриҳои оно мегӯям, ман аз ин чиз ягон чи чиам надорам. Доимо мегӯям, ки бародар, айб аст ин кора, бояд, шумо ҷавонед, шумо шаҳрванди шаҳри Душанбеед, ин кора кардан дар кор нест. Соатҳои 3, 4, 5 саҳар ҳамун модарои мо, занои бисёр чӣ мегӯянд, тоҷик, баромада ҳамин роҳҳоро тоза барои ки мекунанд? Барои мо мекунанд, ки мо яъне озод нафас гирем ва зебоии шаҳрра оно таъмин мекунанд, барои ки дар ин ватани мо хориҷиҳо бисёр мебинанд, зебоии шаҳрра диданд, тозагии шаҳрра диданд, аз ки будани миллат шаҳодат метиҳад, баҳо метиҳад ин чиз. Охирон маротиба тӯпро мебардорем, ана ҳамин хел, ана ҳамин хел оҳиста ба самти пеш, ақиб, пеш, ақиб, 5 маротиба ана ҳамин хел иҷро мекунем, баъд ба ҷояш мегузорем. 20 маротиба, 15 маротиба дигар почорро мебардорему аз ҷоямон мехезем. Охирон маротиба: як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10, 11, 12, 13. Албатта, фоида дорад. Бале. Нигоҳ кунед, чӣ хеле иҷро мекунанд. Ягон вақт бефоида нест. Албатта. Хуб, метавонем оҳиста пойҳоро монем ва оҳиста аз ҷои худ бархезем. Беҳтарин. Хеле ҳис мекунед худатонро? Шумо мана даъват кардед ҳамин толорба, чандин маротиба номи ҳамин толор гуфтед, не ки ба ёди ман намонд, чӣ ном дорад ҳамин зали зебо? Номи ин зал Профит аст, дар назди бинои Алфемо поён, яъне фитнеси ҳирфаӣ. Агар як борга бо даъват кунем, бо мо мена фаромӯш кардам, ҳозир буд, наметавонам гуфта. Обутоби бадан, варзиш ин яъне ҷавонмарди солим будани туро. Агар солим бошӣ, яъне муҳофизатгари ватан ҳастӣ, миллат ҳастӣ. Ва ман доимо ҳамин чӣ мегӯянд, Қаду қомату ҳамин чизи ман дар зери шиму чи маҳкам буд, намедидам. Имрӯз Акнун фош шуд. Ба воситаи телевизиони варзиш имрӯз ана бо сири мушакҳои фош бадани шуд ки ана устодро бинед. дидед, ки Бале. чӣ хел аст, чӣ хел қаду қомат дар Ана ҳақиқат бинед. зебо доранд, Ман зебанда бисёр аст. Аз шумо офарин мегӯям, раҳмат мегӯям, ташаккури зиёд мегӯям ба шумо ва толори варзише, ки бо шумо гуфтем, номаша бо ман фаромӯш кардам. Профит. Трофит. Профит. Профит. Бале. Ва ино ташаккур мегӯм, ки яъне ки моро иҷозат доданд, ки дар ҳамин толор, яъне ки ҳамин барномаи Тамрин. худа сабт кунем. Саломат барои боқӣ, барои ҳамаи халқи тоҷик, барои ҳамаи саломатии хуб. Саломати хуб ин яъне варзиш аст. Акнун, тамошобинони азиз, ҳозир мо зарбаро ба ҳамин гӯша мезанем, лекин ҳозир ман тез рафта дастпӯшро оварда, Ба устод. фикрам, ки дастпӯш лозим нест, лозим нест. Ман панҷои Панҷои қавӣ дидед, панҷои қавии устувор. Машқи шуморо иҷро мекунам. Шарҳи манам дар кор нест, фикр мекунам. Ва пеш аз ин ман солони дароз суруд мехонам. Як суруд дорам, чуна суруди паҳлавоно мегӯянд. Бисёр варзишгаро дар вақти тамрин, гӯштин гирифтану машқ кардан чи ҳамин суруди мана мемонанд ва аз даҳани худи ҳамон варзишгаро шунидаам, ки чор мисрашам садо метаҳам: шишаи нанги маро ҳар санг натвонад шикаст, ҳифз созам хешро бо қудрати яздониям, е пушти он 70 пуштам хокбусиро надид, ман Фаридуни Бадахши, Рустами Хатлониям, ман Фаридуни Бадахши, Рустами Хатлониям. Беҳтарин. Ана як зарба. Оҳиста, оҳиста, оҳиста. Аз зарбо маълум аст, ки дар ҳақиқат зарбои қавӣ доранд. Як маротибаи дигар, лекин Сахзанам, сус. Ман назар, ман парам равам яки боза. Ман эҳтиёт мекунам. Ба ҳар ҳол, шумо анами хел оҳиста, агар имконият бошад, рост рост анами ду мушаки асосиро камтар пеш мекунем. Ҳамхел раз, раз, ҳамхел иҷро, чунки ин камтар усум, ин тараф самти чап ме ҳаракат. Агар хуб бошад, аз ин тараф зарба занед, чунки он тараф ҳаракат кунад. Бале, пеш, пеш. Бале, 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 бале. Боз, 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 бас. Хуб, аллакай маълум гашт, ки зарбаҳои Чилахон Холов бениҳоят қавӣ ҳастанд. Нишонрас. Нишонрас, албатта, аз ҳама хуб. Дар ҳақиқат, ҷавониашонам бо варзиш гузаштааст. Шеърам нишонрас бошад. Зарба ҳам нишонрас бошад. Зарбаам нишонрас бошад. Нигоҳи нишонрас бошад. Ҳадаф бояд бошад, мақсад. Чӣ коре ки мекунӣ, бояд бемақсад набошад, ҳадаф бояд дошта бошад, яъне ман ҳамин кора карда метавонам. Агар тамошо карда бошед, агар дар Россия як ҳамун чи барнома мебарад, Поле чудеса. Якубович. Якубович. Ҳоли як барномаи нав шудааст, «Я могу». Ман метавонам. Ман метавонам. Беҳтарин. Морам ҳамин, мо ҳам метавонем. Тоҷикистон ба пеш, саодатманду хонаобод бошед.